тарзи тайёр намудани чагалдак мекунем. Бисётарги ин хӯрока дар баҳор, баъд бисётарги дар идо тайёр мекунам. Баъд хӯрданашам зарарвар нестай. Чунки дар дарунаш укробай, гашничай, пиёз дар онҷа медозем, қаламфур резакадагӣ меандозем инам. Баъд хӯрданашам вазнихӯр нестай инам. Шир қатӣ ҳам мешавад, тайёр мекунем. Шир қатӣ ҳам, об қатӣ ҳам мешавад. Аҳози мо об қатӣ тайёр мекунем. Инам чанд намуд тайёр карда мешавад. Ҳаст бо бекабутӣ ҳам мешавад. Тарзи тайёр карданашам бекабутӣ ҳам мешавад. Вақте ки инам мо омехта мекунем, ин бо меистад. 1 соат зиёд меистад ва мерасад, ранги хамир бар ин мерасад. Баъд вайаму мепазӣ мегирем равғанда. Вақте ки вай расида, вай мекунад, худаша сар метиҳад. Бо бисётарги чакка қатӣ ҳам мумкин хӯрдан, қаламфури тез қатӣ ҳам мумкин хӯрдан, зверабой мегӯянд. Акои чагалдака мавсимшам нигоҳ намекунанд мардуми мо. Барое ки идои мо бисётарги дар ҳар фасл мебиёяд ку. Бисётарги мардуми мо дар вақти иду арафот тайёр мекунанд. Баъзе мардуме аст ки дар маъракаҳо ҳам мекунанд, ҷашну маросимо мешавад, тӯё мешавад, маъракаҳо мешавад, ина тайёр мекунанд бисётарги, барое ки сабукхӯр ҳастанд. Бисётарги ҳамин орзуқи чагалдака бисёр мехӯранд мардум. Агар замистон бошад, вайрон намешавад. Дар фасли тобистон таркибаш ки алаф дорад, вайрон мешавад. Аз 1 рӯз зиёд истодан наметавонад. Ҳам сипачиқча паст мекунад, ҳам хӯрданаша нобо мешавад. Вақте ки гарм мешавад, хӯрданаш хушрӯй айна. Агар истад 1 рӯз истад, ин вайрон мешавад, чунки таркибаш алафи баҳорӣ дорад. ҳунар бошад, якта збола мегирӣ, мебурӣ, худаш ранги лагман мешавад, оши тупа. Мешавад табақи чӯбида мебардорӣ, болоша ҳичи ҳам набошад, пиёзу зелен кати як авқот тайёр. Обаки ҳам мешавад, мисол косада мебардорӣ, як қошуқ чака меандозӣ. То бегонира шикам сер, авқоти беҳтарини ҳалкунанда. Бо иштиҳои одама кушода мекунад. Занҷабил меандозӣ, тез када мехӯри, авқоти дӯстдоштатарин. Шахсан авқоти дӯстдоштатарини ман ҳамин аст. Барое ки ман айдастам, худ мебиёя ҳамин кор. Ман вақти пеш аз зимистон 10 звола гирифтам, мебурум майда борик, сарои торбанда кашол карда, қоқ када коробкода мегирам. Зимистони дароз мо ай ҳамун мехӯрем. Бе зарар, бе тухм, обу намаку об. Ман мебурум борик даста зада мебурум, амхе сарои торда кашол мекунем, заминда дастархонаи тозара мепартом, кашол мекунам, қоқ ки шуд бо ҷамъ када коробкада амхе рост гирифта мемонам. Байда афтоб дар кора, ки мисол ҳам афтобу ҳам шамол қоқ мекунад. Зимистонда намешавад хамир айхе. Авқоти тайёрай, ҳамун маҳсулотша тайёр мекунӣ, обша меҷӯшонӣ, лубию нахуча меҷӯшонӣ, вай тайёра мегирӣ, меандозӣ, ранги ҳози буридагӣ борин мешавад. Тайёр. Рӯғаниша мекунем, гӯштдор, мисол помидору вай қатӣ, пиёз қатӣ, рӯғанӣ. Ана берӯғанша бе ҳичи обда меҷӯшонӣ, нахуту, лубию, донакиё қатӣ, кабутиё қативу помидор қатӣ мехӯрӣ. Мардуми маҳаллаи мо ҳамаш заминои назди ҳавлигӣ доранд, захираи зиёд мекунанд. Аз помидор, аз бодринг, аз болгарӣ, шакароб мекунанд, зверабой мекунанд, чанд намуд салат мешавад. Чанд намуд ҳамин хӯрокҳои ҳамин аз ҳамин помидору бодринг чанд намуд тайёр мекунанд. Шакароб мешавад, зверабой мекунанд, бо чанд намуд дига помидор вай мекунанд, намак қатӣ омехта када вай мекунанд, капуст қатӣ, ҳамаш назди ҳавлигӣ доранд. Шакароб, ҳамаи чи ҳамин замин мешавад. Вақте ки замин истифода бурдӣ, ҳамаи чи тайёр мекунӣ. Замин ки истифода набурдӣ, ҳичи тайёр карда намешавад. Барои ҳамин мардуми мо ки вайшон камтар шавад, маблағ камтар аз назди ҳавлигиҳочон истифода мебаранд. ҳамин ҳаракат мекунанд, меҳнат мекунанд, заҳмат мекашанд. тобистон ҳама ҳамин ваи хучон ҳамин хонашон барои тайёри ба зимистон ҳамин ҳавлиҳочон мебинанд. Тайёр мекунанд, тарзи пухтанаша ҳамача медонанд. бози мардуми мо ҳама ина метавонанд. Нест мардуме ки натавонанд. ҳамин тайёр намудани ҳамин хӯришора ҳамаша ҳамин заминошон. Оилаи майда бошад то 40-50 тара мекунанд, оилаи калон бошад то 200 та 300 та банкаи маҳкам мекунанд. Чанд намуд мекунанд охи.
як намуд нест дар чанд намуд ки мешад ай ҳамон ҳисоб аю шарбат тайёр мекунанд. тобистон вақти зардолу аст, вақти гелос аст, айну бо шириниҳо тайёр мекунанд. помидор ки ҳастад чанд намуд хӯришҳо тайёр мекунанд. ҳамин ҳисоб 200-300 банка оилаи калон. оилаи кам бошад 40-50 та басанда ҳаст. аку мардуми мо оилаи кам дар оила 1-2 нафар кам аст ё 3 нафар. бисёртарги ҳамаш келин доранд, набира доранд, дар хона худашон зиндагӣ мекунанд. ҳамин ҳисоб зиёдтар тайёр мекунанд. бо аз кӯҳҳо алафҳои кӯҳӣ мебиёранд, вайро реза карда хушк мекунем. баъзеша банча карда сари торда мемонем, вай ки хушк шуд дастқати мешакем, банкачаода мегирем. меша алафҳои баҳорӣ. вақти ҳамин авқотро зимистонда кардӣ, ай ҳамно меандозӣ, ранги авқоти тобистон хушдагӣ борӣ мешавад. зан бояд ҳаматарафа бошад. ҳам дар оила, ҳам дар ҷомеа бояд вай хуча донад ки исриф кор кардан ё ки зарар ба ҷомеа овардан ё зарар ба оила овардан, ина бояд якун зан донад. ки зан бисёртаргӣ дар хона аст. зан ҳама чия тайёр мекунад. ара ҳамин зан бисёртаргӣ ҳамин чизоро ба дӯши худ мегирад. ҳамин каммасрафӣ кардану исриф накардана фақат зан медонад, мард намедонад. мард аз берун овардан, харид кардан, хона овардан, зан тайёр намуданша ҳамаш ба оғидаи зан аст. ара ҳамин зани бисёр занҳои мо исрифкор нестанд. бисёр занҳои мо барои фоида ба ҳамон оилаи худ бисёртаргӣ аҳамият метиҳанд ки кам ҳамин чизоя каммасраф расход чиз кунанд, хонада истифода баранд. ино бисёртаргӣ дар оғидаи зан аст. ба каду бисёр чӣ карда мешавад ки ширкаду мекунем, обда меҷӯшонем, баъд гашта шира меандозем ва меша ширкаду. баъд ҳамин оши тупада кадуи хом меган, кадуча меган ва сабзака ҳоли реза карда дар ҳамин оши тупа меандозӣ, беҳад бамаза мешавад. бо кадуя дарунша тоза карда дарунашда фаршу, картошкаю чизи дилхоҳта мисол меандозӣ, духовкада мемонӣ, бо ваям ҳам каду мепазад, ҳам маҳсулоти дарунаш мепазад. ваям як авқоти беҳтарина. аз боимҷон хӯришҳои бамаза мекунем. мисол боимҷона гирд шакл гирд барин реза мекунам. шахсан ман камтар намакобда тар мекунам. баъд вай гирифта бо коса алоҳида да мемонем ки оби ҳамон намакобаш қоқ шавад. баъд тухма зарди тухма лад мекубам, даруни ҳамда тар карда мепазем. камакак равған равғани бисёрда не камда. ду тараф сурх карда мегирем. баъд болои вайда бо помидора шакли гирда шакл қатӣ мемонем, бо болошда болои боимҷонда мемонем, бо болои помидорда камтар зелени майда кардагира мечошум, бо як та дигар боимҷона гирифта болошда мемонам. меша и ҳам хӯриш меша, ҳам хӯрок мешава. беҳтарин ҳамин чизи бамазаи ваям. аввал мо намака меандозем, оба меандозем, мо мекобем ки намак об шавад. баъд хамтириш меандозем, орд меандозем. бояд сахт набиёяд. тарзи тайёр кардани чихе ки чапотия мешоранд, ами хамир ин бояд мисли хамири чапоти бошад. суст бояд бошад. ина мекобем чӣ қадар орд омехта мешавад. бисёртарги орди гандум қатӣ хушрӯ мебиёяд. хамиршон тайёр шуд. хамири мо агар мо шираки фатири мегирем вая кулча барӣ мешӯрем.
чен як кулчача мешури ва сахт мешури. Орди гандуми орди сиё бошад ба мазатар мебиёяд. Бу вая мегири қариб як ним соат ва саф мехӯрад. Вақти саф хӯрд ва худша кушода мекунад. Сар метиҳад. Ҳамуна баъд то тайёр кардани ман амин кабутиҳою пиёзи сафеда ва сафи худша мекунад. Гарма как мепечонем. Вақте ки иноя тайёр кардем кабутиҳоя вая мегирем об мекунем. Мегирем оба меандозим вая чӣ қадар меғавҷам дастқатӣ ва дастқатӣ мешавад. Мекобем майда мекунем фақат хамираш камтар даста мемонад, шираш худи ордбирён борӣ мешавад. Оби вая мегиред дегба меандозед, алови паста вая мекобӣ ки тагаш начаспад. Вақте ки ҷӯшидан сар шуд баъд кабутиҳоя меандозӣ бисёр 10 дақиқа ва алови паста алови баланда не чақе андохта ман кабутӣ андохта мехӯрем. Бо райҳон агар вая вақти пухтанда райҳона бисёртар меандозӣ даруни вайда. Райҳон қати хубтар тайёр мешавад. ҳам маззаш дигар мешавад, ҳам тарзи шифоиш. Чӣ қадар шифо бахша барои масалан бемориҳо. Бисёре мешавад ку ланг мегирад, сулфа мешӣ ёки беҳолатӣ мешавад ва қатӣ мехӯрӣ, хоб мерӣ, сепа сиҳат миҷози вай гарма. Ҳамин соб вая бисёртарги бемориҳо да мекунад. Бемориҳое ки иштиҳё надоранд, вақте ки вай хӯрад иштиҳё мебиёранд. Ваки вай чӣ хел бигӯм, як обу ҳамун шираи хамирае кабутӣ ягон чизга вай надорад. Барои ҳамин вай худанаш сабука, ҳам иштиҳовара. Табобатшаванда ва гарма. Сер мекунию чӣ хел ки ҳамин даруна меъда, касали рӯда ҳама чизда фоида дорад. Ҳамин уколое ки мо мегирем як курс лечени ҳамун уколаи вай фоидаовар. Ози и бояд камтар истад. Вақте ки тайёр шуд хамир мерасад. Чӣ хамири чапотӣ мерасад, ин ҳама хел мерасад. Расид, баъд мо кабутия меандозем, омехта мекунем, мебарем пеши дегба мепазем равғанда. Модари ман бисёртар нонои калон мепухтанд. Пеши дегдонда тарғарфа гуфта як намуд вай буд. Тарғарфа. Нона табақи чӯбида вай мекарданд. Зелену пиёза кабутира майда мекарданд. Санг доштем. Санг қати майда карда, хай намак камтар мечӯшидану. Иқа обиш ҷӯшомадагӣ меандохтанд. Нон занҷабил қати меандохтанд, қаланфур қати. Нона калон дарунашда меандохтанд, номаш тарғарфа буда. Ва ҳам хел бамаза мехӯрдӣ, ҳам пеши дегдонда вай мехӯрдӣ. ҳамин кӯчаи мо ҷамъ мешуданд. Ҳам вақте ки модари ман нон мепухт, мана равон мекарданд ки дав пайрӯка ҳамсояра тарғарфа кунем. ҳамун сари дегдонда када ҳамин мехӯрдан ёди мада ҳаст ҳамин кору. Хамирмогӣ лаззаташ чӣ хеле? Мисол камтарак маззаш дигар, камтарак туруштарак мешавад. Барои ҳамин маззаи вай дигарай. Вай зарар надорад. Ман чӣ хел ки аз рож аз хамирмо фарқиятш калоне. Вай зараровар нест. Хамтур вай барои ки хамтураши табиати худамон тайёр мекунем. Хамтураша тарзи тайёр кардани вай қинам нест. Вай осона тарзи тайёр карданаш. Бисёртарги ман ҷурғот қати тайёр мекунам вая. Намисол барои як оилаи худам дар кор шавад, 2 қошуқ ҷурғота мегирам, 2-3 қошуқ оба меандозам, намака меандозам, омехта мекунам, 4-5 қошуқ орд тамом мекобем, омехта мекунем. Ягон зарфи шишагӣ дамезад, даҳнаша бахка мекунем, месад. Вай худаш баъди 2-3 соат варам мекард, даҳм карда мехезад, мешавад хамирмо тайёр. Вай тарзи тайёр кардани вай осона, ягон қинӣ надорад. Вай зарароварам неста. Барои хамир, барои нон тайёр кардан, тамоми намуди нояро вай тайёр карданаш осона. Баъд ноне ки бо хамирмо бошад, вай бисёр меистад. Тез вайрон намешавад. Бисёр меистад. қоқам шавад, хушкам шавад ки нон пахманак намезанад, пупанак намезанад, маззаша гум намекунад. Дрож мисол камтар нон тез бисёртар истад, шахсан ҳавои гарм да тез часпак мешавад.
пахманак мезанад, нон сифатча гум мекунад. Ад хамирмо ҳам хеле ки нонуш бо сифат нест, хушкам шавад ки ва хушхур мешавад. Баъд мераса кам таракша мегирим, мисол тайёр карданам наметона ҳар кас, ин кас апам мисол метона, ҳар касам наметона. Баъд аму хамири расидагия вақти мерасад, аввал хамиртуруша мегирам. Зарфи алоҳида дорем мо, аввал хамиртуруша мегирем, мемонем ки айёдмо набурояд. Баъзеҳо даруни сурфада мемонанд, даруни орда. баъзеҳо даруни мисол зарфҳои шишагӣ ҳастанд, даруни вайда мемонанд халаденигда. бо ин даф хамир ки кардӣ, бо ҳамун истифода мебарӣ. Фатир мекунем, фатири орди сиёҳқатӣ, орди гандумӣ қатӣ ва фатири кӯракӣ мегӯяд. Вайда равған ҳичи намеандозӣ, тарзи шӯриданша камтар сахттар мешӯрӣ. Анавай қатиам қурутови беҳад қурутови нағз мешавад, барое ки вақти қурутовда шира метиҳад. ҳозир бисёр қурутову варақӣ ҳастанд ки фатири варақ қатӣ мекунанд, аммо шахсан фатири варақ қатӣ намекунем. Хеле фатири орди гандумӣ қатӣ, фатири кӯракӣ мегӯем, ам хеле қатӣ мекунем. беҳад бе чака оби ҳам мешавад, чакагӣ ҳам мешавад. руғани зард қатӣ, мисол бисёр одамо зағира наметавонанд хурда, зард қатӣ. ин хӯрокҳои миллӣ каммасраф аст. ҳам фоида дар ҷомеа, ҳам фоида дар оила. беҳад ин хӯрокҳои миллӣ беҳтарин чиз барои оила. Агар мо занои тоҷик бисёртарги ҳамин чизо истифода барем, фоида ба ҷомеаи худмон мебиёрем, фоида ба оилаи худмон мебиёрем. Агар ҳамун хӯрокаеко ба меҳр аз сидқан тайёр кунӣ ку ба маза мешавад. вақте ки хӯрока аз таҳти дил сидқа накардӣ, вай мазза намекунад, маззаи худ надорад. чӣ қадр ки фарзандата дӯстдорӣ ки меҳр мекунӣ, бояд хӯрокам ҳамон хел бошад. мо занҳо бояд ҳама чия ба меҳр аз сидқан тайёр кунем. чӣ қадр ки фарзандта меҳрубонӣ карда калон мекунӣ, ҳамон хӯрокам бояд ба меҳр тайёр кунӣ ки вай маззаи худша гум накунад. вай бояд бо бахай бисёри мо мемонем алови баланда. ман шахсан алови баланда хӯрокна намепазам. ҳеҷ вақт доим алови паста хӯрокна мепазам, ки вай оҳиста оҳиста меҷӯшад, лаззатша гум намекунад. ва чӣ қадар паст ҷӯшид, ҳамон қадар маззаш зиёд мешавад. вақте ки хӯроке ки баланд ҷӯшид, ҳам сифатша гум мешавад, ҳам маззаша гум мекунад. ман шахсан доим дар яхдонам лубию нахӯта ҳама вақт тар карда мемонам. вақте ки тар шуд, яхдонда мемонам. вай тайёрай. мисол ай кор мебиём, писарчаам ҳам бисёрам хеле авқотҳои миллия нағз мебинанд, оши тӯпаям хеле тез ҳамуна дегда меандозам, нахӯта лубия мепазам, вай уже худаш тайёр шудагиам. камтар мепазам, ҳар хел алафо меандозам. айму оши тӯпаҳои тайёрам дорум, буридагишам дорум, борикшам дорум. бо мепурсам писарчаам кадомаш мақулай, меандозам, табақда мебардорем, мехӯрем ба маза. агар ки модар солими фарзандша хоҳад, солими ҷомеаша, вай бояд ҳама вақт дар фикри тайёр кардани хӯроки фарзанди худ бошад, ки пагоҳи рӯзӣ бояд кӯдака чӣ тиҳад, нисфи рӯзӣ бояд чӣ хӯрок тайёр кунад, бегоҳ чӣ хӯрок тайёр кунад. ҳар як зани тоҷик дар аввал бояд тарбияи кӯдак шад. вақте ки тарбияи кӯдак ози бисёра баъзан мегӯяд ки дар мактаб не, кӯдак айқона бояд тарбия гирад. барои чӣ дар мактаб? дар мактаб 3-4-5 соата, 18 соат, 17 соат. вай дар тарбияи падару модари худша мо бояд ба зиммаи маориф чӣ партоем? вақте ки мактаб рафт, баъди дарс омад, бояд ҳама вақт модар бинад ки кӯдаки вай чӣ хонд, чӣ кор кард, чӣ баҳо гирифт. вақте кӯдака ай ҳамин тарзи хӯрок хӯрдану саҳару нисфирӯзӣ бегорӯзия бо хӯроки хуб таъмин кардӣ, кӯдак уже медонад ки ман равам мактаб, саҳархон боша, давида биём ки оз модари ман чӣ тайёр кардагия, ман бояд равам ҳамуна хӯрам, ки мо кӯдака солим тарбия кардем, ба ҷомеа фоидаш мерасад, ба мо фоидаш мерасад. вақте солим тарбия накардем, вай зарар дар ҷомеа ҳам дорад, дар падару модар ҳам дорад. баъд мо чӣ мегӯем? кӯдаки ман хелиши не тарбияи худмон гирифт. мо ҳеҷ вақт бори дигар кас бовай накунем. амраш не, худ тарбияро хуб кардӣ. мо ям фарзанд дорем, 4 фарзанд дорем. 4 фарзанди мо тарбияи хуб дорад. тарбия ҳама фарзанди мо кори давлат мекунанд,
هم در خونه فرزنداشون نگاه میکنن، هم در جامعه کار میکنن. یگم کمبودی در بین فرزندای ما نیست. اول که وقتی که ما خودمون تربیت را خوب دادیم و یا میبینن ما یاد میگیرن که پدر و مادر ما چه تربیت کرد، ما باید همه فرزندامون رو تربیت کنیم. کلینای ما چه همه مادرای ما خشتمندمونه یا که کلینمونه یا که بهمونه وقتی که گوش کردیم نگاه کردیم وای به ضرر ما گپ نمیزنه، وای به فایده ما گپ میزنه. وقتی که ما وای را گوش نکردیم ما پس فرزندای خودمون رو تربیت کردن نمیتونیم. باید هر یک انسان اول خشتمند داری، خشتمند حرمت احترام کن. وقتی حرمت احترام کردی به همه مرتبه میرسی. وای مادر وای به امید فرزند کلان کردگی که من فایده فرزند میبینم، بعد فایده فرزند خودت میبینی. کلانا میگه که چی که کشتی جمع میکنی میگیری، وقتی که کشتی که همون جمع کردگی تا گرفتی پس خفه نشو. کبوتی همو انداختیم، تزک انداختیم، آمیخته کردیم، اینا ارد قطی، خمیر قطی. از تیاری به پختنش میکنیم. علوبه میمونیم تا دیگه پختنش سر میکنیم. حاضر روغن رو در دیگ میاندازیم. از پختنی چگلدک هم سر میکنیم.